безар агар бародар зу ҳам ҳазар кунад. Зардорро ба маҷлис ҷое диҳам ба сар. Безар агар биёяд ҷо тангтар кунад. Як одами молдору пулдор дуромад, ҳама пешаш мехеза мегӯяд ҳо боло биё бойбобо боло биё боло биё. барри боло дар ҷош мекунад. Агар ягон одама ки бепул бияд ҷо тангтар кунад, мега инҷа ҷо нест, ягон ҷои дига баринаш. бибинед, зардор агарчи нодон гӯянд оқил аст. Шайх Саъдӣ мегӯяд безар агар доно мислаш ба хар кунад. Як одама оли ҳамин бисёри пулдоро бародаро доно нестанд. оли ба баъзе одамои ҳамин пулдор бишинем, вақте ӯ гап мезанад тара хандат мегирад. бисёр маънавиётш паста. аки ин мол як чизе ки худо ҳар каса меташт. ин маъноиро надорад ки ҳамин одамои ба ақла пул метаҳад. фиръавн ба ақл буд, намруд ба ақл буд, қорун ба ақл буд. мега одаме ки бин мега вақте ки пулдор бошад, нодонам ки бошад, мега гап ямуай се одами доноай. лекин одами нодон агарчи доноам ки бошад, мега мислаш ба хар кунад. мега чӣ мефаҳма охи? гап ҳами агари дуруст мега. пул ки надорад, гуфти ҳама Мирзо Турсунзода ки бепул суханат асар надорад, мурғест ки болу пар надорад. ин ҳамун як. баъд гуфт зардор агар бимирад, Шайх Саъдӣ мегӯяд хешон ғайр гирянд. безар агар бимирад камчашм тар кунад. одами молдор агар яке мурд, ҳама мешносад намешносаш, мегӯяд мардак ҳайф шид мардак. яке одами бепул мурд, мегӯяд ҷонаш халос шид. намегӯяд дигаи тари дилтӣ, намегӯяд ҷонаш халос шид. мегӯяд бинед ҳақиқатан ҳамин ай мардакам вақте шайтон гап сари пул рафт, тавара дар замин монд. гуфт хай хел боша маслиҳат маъқул. омад хонаш, омад 3 рӯз, мега ҳар саҳари мехезад 3 тангаи тилло ҳаст. 4-ум рӯз пула надод дигар. бас тамом шид. ира муттаҳам кард. ира аллакай дигар ӯ ихлосе ки дошт, ихлосша гирифт дигар. 4-ум рӯз яке гирифт, гуфти бадбахт бӯи тарикай тавара гирифту бо рафт. омад ки сараки рода омад дишт. куҷо? гӯ ҳамун кор. гӯ тавара ӯ ҷавон аввал масъала. ин дом меқапад дастош ранги латтай. мебардорад дар замин мезанад тавардора. мега агар як бори дига ҳамин сумиё ба ҳамин тавар мекшад. тамом дигар тавардор пас мегарда меравад. бинед ана мегад ихлоса бинед ки чел нақши бузург дорад. агар бо ҳамун ихлоси аввалаш мера мегуфт хутам ранги даргур пултам, ман аз барои худо биромадам, ман коро бояд то охир буд кунам. унҷа дар ҷони чанд одама халос мекард. ай ҷоҳиливу ай ғафлат. الله